суханҳои хуномезу дарднок бо хоҳиши як подписчик Шаҳноза. Падарҷонам, сӯзиши маргат дар дилам боқисту боқист. дарди бепадарӣ соат ба соат зиёд мешавад. аз марги падари азизам якбора ноаён як сол сипарӣ гардид. ин қадар дарди бепадарӣ сахт будааст. рӯз ба рӯз, соат ба соат меҳри падарамро ҷӯё мегардаму хотироташ диламро ноором мекунад. падарҷони азизам 4 фарзандро бо умед калон кард, аммо бо амри тақдир дар вақти ҷанозааш аз ин 4 то 2 духтари нозанинаш набудем, чунки мо ҳам тӯю ҳам мотам доштем. падари азизам бо чашмони интизор ин дуньёро тарк кард. ин гуна насибаро ман ҳатто ба душманам орзу намекунам. рӯзи дигар омадаму, аммо ӯ нест. дами дар ки ба пешвозам барояд. оҳ падар, бе ту бароям мушкил аст. рӯи ҳама падарони хӯрамарг шод бод. падар, ту мисли чароғе будӣ дар хонадони мо. имрӯз нестӣ. гумонам ки ҳама ҷо торик аст бароям. ғами дилам ба саҳфаи сафед навиштам, вале саҳфа зард шуд. роз ба худо гуфтам, нуре дамид дар қалби ман бо номи шукр ва сабр. аммо ҳасрате дорам аз марги падар. сари маркабаш нишаста лаҳзае сукут мекунам. падарҷонам, дар хобат рафтӣ ба олами хомӯшон. инак ту нестӣ бо мо, вале меҳрат бо мост. дилам занг зад аз доғи падар. падар, меваи ноёби зиндагӣ. падар, гавҳари дастнораси рӯзгор. падар, офтоби мову модар. падар, такягоҳи бародару хоҳар. рафти ногаҳон бесадо дар хоби ширинат бо ҷисми дарднокат. он лаҳзае ки духтарат набуд дар қанотат. магар чунин мехостӣ ки ман марги туро набинам? дидорат дар қиёмат монд. аз байн сол гузашт. шаби 3 октябр моро бо тамом тарк кардӣ. доғи марги ту соат ба соат зиёд мешаваду кам не. медонӣ чаро? падар ғанимат будааст. мо дер дарк кардем. акнун модарамонро кӯшиш мекунем эҳтиёт кунем, мисли гавҳараки чашм. орзу мекунам ки ақаллан ба хобам дароиву аз дидоракат сер шавам. вале афсӯс, ҳатто дар хобам лаҳзае падид меоиву меравӣ. зиндагӣ пур аз тазодҳост, аммо беҳтарин ганҷина ин барои фарзанд падару модар мебошад. вале афсӯс ки дар зиндагӣ ба қадри онҳо кам мерасем. барои ҳамин бузурге гуфта буд ки бо одами наздиктаринат сардакак хайрухуш накун, ки кӣ медонад бори дигар ӯро мебинӣ ё не. падарҷонам, аллакай сол аст ки бо мо нестӣ. қалби мо мисли саҳифаи зангзада доғ дорад. доғи падар. рӯҳи ҳама падарони рафта шод бодо. дӯстони азиз, ин падари азизро худованд раҳмату шоистаи ҷаннат гардонад. рости дигар ин таронаро то охир хонда натавонистам. гулӯҳоям маҳкам шуд. боқӣ дар паноҳи худо бошед.